вакилони парлумони Тоҷикистон рӯзи 19 март созишномаи миёни Тоҷикистону Узбекистон дар бораи сафари бидуни визаи шаҳрвандони ду кишварро тасвиб карданд. طبق سازشنامه به تصویب پیشنهاد شده شهروندان هر دو جانب از طلبات روابط ورود خروج و ترانزیت در مدت تا 30 روز آزاد می‌باشند. یعنی شهروندان طرف‌ها می‌توانند در مدت تا 30 روز با شناسنامه‌های خارجی به قلمرو یکدیگر سفر نمایند. созишнома рӯзи 9 март дар ҷараёни сафари Шавкат Мирзиёев раиси ҷумҳури Ӯзбекистон ба Душанбе имзо шуд. Шукурҷон Зуҳуров раиси маҷлиси намояндагон дар толори маҷлис созишномаро имзо кард ва гуфт Ӯзбекистонро аз имзои санад ҳамин рӯз огоҳ кунанд. ин созишнома ормонҳо ва фироқу ноумедии мардуми ҳар ду кишварро ки хешу пайвандони худро солиёни зиёд наметавонистанд бубинанд бо некӣ ба анҷом расонанд. созишномаи иборат аз 17 банд тартиби рафту омади шаҳрвандони ду кишвар ба қаламрави якдигарро танзим мекунад. парлумони Ӯзбекистон санадро ҳанӯз тасвиб накардааст, аммо Шавкат Мирзиёев чанде пеш бо фармоне ба таври истисноӣ ба шаҳрвандони Тоҷикистон ҳақ дод ки аз 16 март бидуни виза ба қаламрави кишвараш бираванд. баъди даргузашти Ислом Каримов раиси ҷумҳури пешини Ӯзбекистон дар соли 2016 ва ба қудрат расидани Шавкат Мирзиёев робитаҳои сарди ду кишвар фавқулода тағйир ёфт. ду тараф гузаргоҳҳои марзӣ бастаро боз карданду тиҷоратро равнақ бахшиданд. бо имзои созишномаи деринтизор гули умед дар дили ҳазорон сокини ду кишвар ба шукуфтан оғоз кард. гуле ки дар 25 соли ахир пажмурда ва қариб хазон шуда буд. Шодмон Ятим, Хуршеди Ҳамдам, Озоди Душанбе.